муҳбайкар бо шумо дар толори театр нишастаем. ҳунармандо каме девона ҳастанд. онҳо медиданд ки шумо чӣ хел заҳмат мекашед. гапро ба вай мегӯй, вай бурда мерасонад. як қумондони маъруф ба ҳусну ҷамоли шумо ошиқ шуда буд. як нафар не чандин нафар не бо ду фарзанд бехонаву беҷо монда рафт. ақидаҳои ман нисбати мардҳо буда. муҳбайкар хуш омадед ба барномаи мо. ман хеле хушҳол ҳастам ки бо шумо имрӯз фурсат фаро расид ки як суҳбати озод кунем. ташаккур, саломат бошед. муҳбайкар ёрова 28 июли соли 1970 таваллуд шудааст. хатмкардаи донишгоҳи театрӣ ба номи шепкинаи шаҳри Москав аст. ӯ 13 сол аст дар театри ҷавонони тоҷикистон кор карда, дар давоми фаъолияти худ дар филмҳои зиёди ватаниву хориҷӣ нақш бозидааст. дар фестивали байналхалқӣ дар Алмато соли 2016 барои беҳтарин нақши зан дар намоишномаи шаби берун аз ватан соҳиби ҷоиза шудааст. вақте ки тарҷумаи ҳоли шуморо меомӯхтам, барои ман як кашфиёт буд ки шумо ҷияни шодравон Фотима Ғуломова ҳастед. бале. беҳуда набудааст ки ҷодаи санъатро низ ишғол касб кардед. вале боз як чизи аҷибаш ҳамин ки падару модари шумо кормандони мақомоти қудратӣ буданд. бале. пас чӣ сабаб шуд ки ба дили як духтареке ки дар оилаи кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба воя мерасад меҳри театр пайдо шуд? медонед, дар хурдӣ ҳавас доштам. баъд ҳамон пояфзоли модарамро мепӯшидам, куртаи модарамро мепӯшидам ва дар назди оина ҷило дода сурудхонӣ мекардам. баъд соли 1987 вақте ки мактабро таҳсил кардам, устоди якуми ман Тағоймурод Розиқов, яъне он кас он вақто ҳам язнам буданд, шавҳари холам буданд, ба падару модарам пешниҳод карданд ки ана ҳозир барои Москва ба институти Шепка, театральный институт Шепкина гурӯҳ ҷамъ мекунанд, яъне студияи тоҷикон, бачаву духтар. шумо намехоҳед духтари худатонро онҷо дохил кунед. падару модари ман розӣ шуданд. зид набаромаданд. яъне дар он давру замон манижаҷон дар даври шӯравӣ ки буд ва дар Москав хондан на ба ҳар кас имконият дода мешуд. ва падари ман алалхусус бисёр талош карданд ки ман дохил шаваму ба Москва рафта дар он ҷо 4 сол таҳсил кунам. ман медонам ки дар вақти донишҷӯӣ шумо ба ҳусну малоҳати шумо як нафар ошиқ ҳам шуд. як нафар не чандин нафар. бо он нафар баъд шумо тақдири худро пайвастед. ба ҳамин гуна ҳам шуд ки вақте ки мо тоҷикон омадем, моро аз аэропорти Дамаҷедова пешвоз гирифтан, бо автобус овардан, аввал бурдан донишкада, баъд аз он ҷо овардан хобгоҳ. ва вақте ки мо вориди хобгоҳ шудем, аз ҳамун якум ошёна то панҷума ҳама студиёи истодагӣ буданд, яъне буданд қирғизо, қазоқо, мардва, туркмано. ва вақте ки мо баромадан гирифтем, ҳамон ҷо шавҳари ман ако гӯем дар он вақт фикру хаёлам набуд ки шавҳари ман мешавад, шавҳари ояндаи ман яке диду гуфт ки ин бояд аз ман шавад. баъд ман ин гапҳоро фаҳмидам ва ҳамин гуна ҳам шуд. яъне соли аввал, ним соли аввал ман умуман дар фикр набудам, фақат хондану хондан ва аслан он қадар хоҳиши дар он ҷо хонданам надоштам. худи ман. барои чӣ намехостед? не, медонед барои чӣ? барое ки бисёр ёд мекардам падару модарро, хонаро, додарчаамро, хоҳарчаамро ёд мекардам. бисёр вақто гирья мекардам, чун ҳеҷ гоҳ ман аз падару модар, аз оила инқадар дур набудам. бале. ва ним сол мегузарад ва ман албатта ба дуюм семестри мо сар мешавад. вай одам баъд оҳиста оҳиста яъне таваҷҷӯҳи маро ба худ ҷалб кардан мегирад. яъне он кас чанд курс аз шумо болотар буд? бале. он кас аз мо болотар буданд ва дар бораи ӯ ба ман аллакай гӯем хабар ҳам омад ки мабодо агар ин писар ба ту ягон гапе гап занад, бовар накун. ӯ беҳад
духтарбоз аст, яъне ӯ чандин сари духтарҳоро гаран кардааст. падару модаратон чӣ қабул карданд? аввал зид буданд албатта. Ба модарам хабар расид, модарам дара парида омаданд. вале модари ман медонед, модари ман шахсе буд ки ба мисли дугонаам буд ва ман аз модарам ҳеҷ чизро пинҳон намедоштам. ман ба модарам ҳамаашро гуфтам, фаҳмондам. хуб гуфт ки маро бо ӯ шинос кун. онҳо шинос шуданд. ӯ ба модарам писанд омад, ба ҳурмат, эҳтиром. моҳпайкар, билохира шумо ба он кас расидед. бале, бале. фарзанддор ҳам шудед. худоро шукр, бале. соҳиби ду писар. ду писар доред. писарҳо аллакай бузург ҳастанд. албатта. то он ҷое ки ман медонам, ҳозир фаҳмидам, шумо келин ҳам доред, набира ҳам доред. Худо ба шукр, келин дорам, биби набира хеле дорам. ҷавон ҳастед. шукр. моҳпайкар, тақдири баъдӣ бо ҳамон марди туркман чӣ хел буд? шумо дар ишхобод зиндагӣ кардед ё ки ба Душанбе баргаштед? Не, медонед Маниша ҷон, як муддате буд ки ман дар Ишқобод зиндагӣ кардам, албатта як 6-7 моҳ. Пас он вақте ки бо бачаи бузургиам ҳомила шудам ва омади аллакай таваллуд кардан, дар мо ҳамин хел аст ки хонаи модар меояд. хай шумо медонед инро. ва албатта ки омадам ба ватани худ, ба хонаи падару модариам. дар ин ҷо истодем, ман таваллуд кардам. хуб зиндагимо бад набуд. ва ҳатто падарам гуфт ки биё ҳаминҷо ист, яъне ман кор меёбам барои худату барои шавҳарат. хона ки доштам дар инҷа, хона доштам, мошин доштам, ҳама чӣ буд. ва ин ҳам розӣ шуд, гуфт ки майлаш, яъне тарафи он кас зид набаромаданд, падару модарашон? не, он кас падар надоштанд, модар доштанд. Модарашон зид набаромаданд? модараш зид буд, албатта ӯ аз аввал зид буд барои издивоҷи мо. аз аввал зид буд, намехост, чун медонед дар онҳо бениҳоят, мисол агар миллати бегонаро гирифт, бениҳоят сахтгирӣ зиёд аст. яъне онҳо намехоҳанд як миллати бегона келин шуда биёяд. Бале. ман дар як суҳбататон дидам ва шунидам ки шумо гуфтед ки хуштоманам бо ман гап намезаданд. чаро забони русиро намедонистанд ё ки гап задан намехостанд бо шумо? Маниша ҷон, агар шумо филми Тихая невестка дидагӣ бошед, зиндагии ман қариб ки ҳамин гуна буд. ва дар он ҷо вақте ки келин мешавӣ, ман ҳозир намедонам чӣ гуна аст. шояд каме дигаргуниҳо шуда бошад, чун асри 21 аст. вале дар он даву замон ман румол мепӯшидам ва ана ҳамон нӯки румол охираш дар байни лаб меистод ва иҷозати гап задан набуд. хеле расмашон? бале, ҳамин гуна расм буд. ва агар ё шавҳарат хоҳараки майда дошта бошад ё додари майда дошта бошад, танҳо гапро ба вай мегӯй ва бурда мерасонад ба хуштоман. дигар барнагашт, бо ҳамин паяш канда шуд. аҷоиб. бале. бо ҳамин тақдири шумо бо он мард канда шуд. дигар баъд аз ин воям нахӯрдед? медонед баъди ҳозир соли 21 як шояд 20 сол пеш, агар хато накунам, рӯзҳои фарҳангии Туркманистон дар Тоҷикистон буд ва ба ҳамаи мо даъватнома дода буданд. ва дар кохи Борбад онҳо консерт доштанд. ва вақте ки мо бо ҳамкоронамон рафтем, баъд аз пахши консерт аз вазорати фарҳанг як одам мебиёд, мегӯяд ки моҳпайкар туро ҳамкурсат мекӯбад, қати ту дар Москав хондагӣ аст, аз Ашхобод аст. ман фикр кардам шояд ҳамкурсони ҳамон собиқ шавҳарам бошад. худаш ба бовар мегӯед ба мисли филмҳои ҳиндугӣ шуд. албатта ки ман одами киногир нестам Маниша ҷон ва бахшидам он чизе ки буд, бахшидам ва хуб бо ҳамдигар салом кардем ва ба оғӯш гирифтем ва гуфт ки ту тамоман дигар хел нашудаи, ту ҳам хел ҷавон монди. ман гуфтам бале, ман ҷавон мондам, ту пир шудӣ. дар ҳақиқат пир шуда? дар ҳақиқат пир шуда буд бениҳоят. ва баъд гуфт ки ман мехостам бо фарзандонам вохӯрам. ман гуфтам аз шумо узр ҳам напурсид? узр пурсид, бисёр суханҳо гуфт. гуфт ки биё аз нав якҷоя шавем, биё аз нав зиндагии худро барқарор кунем, лекин намешавад. яъне ин қадар сол гузашт бе ному нишон, бе як кӯмак, бе ҳеҷ чӣ. ман
наметавонам ин бора ин мардро қабул кардан. Писаротон ву хурдан унка қабул кардан? Писари бузургиам во хурд, ҳатто ба писари бузургиам гуфт ки биё ҳамроҳи ман равем. Писарам гуфт ки не, ман намерам. Ин қадар сол шумо куҷо будед ки ҳозир пайдо шудед ба ман ҳаққи ин гапҳоро задан доред. онҳо медиданд ки шумо чӣ хел заҳмат мекашед, шояд чӣ хел шабҳо бехобӣ мекашед, зиндагиро пеш мебаред, дар ҳоле ки шуморо бо 2 фарзанд бехонаву беҷо монда рафт. Писарҳо онҳо як ғурури мардӣ доранд. моҳпайкар, мехоҳам боз як бор дига баргардем ба Ишқобод. Ба ҳамон як чизи аҷибро шумо нақл кардед ки ҳамон келин вақте ки рӯймолро мебандад, бояд нуки рӯймол дар даҳонаш бошад, барои ки вай гап назанад. Шумо ҳозир ҳамин гапро гуфтеду ба хотири ман филми Арӯси замонавӣ омад. Вақте ба наворгирии ҳамон филми Арӯси замонавӣ ки худатон роли хуштоманд, нақши хуштомандро офаридед, ҳамон ҷо ҳаёти худатон дар Ишқобод пеши назаратон омад ё не? Не, медонед, дар ин ҷо баръакс каме мулоимтар аст. Дар филм мулоимтар аст. Бале. Аммо дар он ҷо хуштомани ман на он қадар мулоим. Дар воқеият. Яъне бинед, ман дар боло зикр карда будам ки онҳо нисбати миллати бегона, алалхусус келин, бениҳоят сахтгиранд. Онҳо дӯст намедоранд ва онҳо ҳоло як қонуне доранд. Агар мисол хориҷие ки мехоҳад духтари туркманро ба никоҳи худ дарорад, тӯй кунад, бояд $50,000 ба хазинаи падару модар диҳад ё не, давлат? ба хазинаи давлат бояд супорад. Моли давлат аст. Бале, духтар моли давлат аст. бале. Яъне бениҳоят чӣ хел шумо бафаҳмонам, яъне вақте ки ман ҳомила шудам, дилам ҳарчӣ мекашид. Албатта ки онҳо ба ҷо мешуданд. Яъне иҷозат набуда? То шавҳарам омадан ман тоқат мекардам. баъд вақте ки шавҳарам омад, хуб ин зиндагӣ буд. Ин медонед, вақте ки мегӯянд ишқу ошиқӣ, яъне муҳаббат ин як гӯем тозагӣ аст, як покӣ аст. Бале. Шояд дар насиби ман ҳам хел муҳаббат буд ки онро дидам. Баъди ҳамон дигар фикронии ман, ақидаҳои ман нисбати мардҳо дигар шуд. чанд сола будед ки аз шавҳар ҷудо шудед? ҳозир ман ба шумо мегӯям, тахминан шояд агар 23 шавҳар кардагӣ бошам, як 32 сола. баъд аз вай дигар шавҳар накардед? дилатон ҳамин қадар сахт хунук шуд? То ҳозир. як вақтҳои овозаҳоям буд ки дар замони нооромиҳо як қомондони маъруф ба ҳусну ҷамоли шумо ошиқ шуда буд. бигзор номашро нагӯед. бале буд ва медонед ин бениҳоят инсони хеле хуб буданд. Яъне ҳамчун мард гӯям бо ҳарфи калон арзанда ҳаст, чун ба худ иҷозат намедоданд. Бо ҳамон ки он даври ҷанги шаҳрвандӣ худатон медонед ки одамо ба чӣ корҳое даст мезаданд. ман аз он одам бениҳоят розӣ ҳастам, аз ҷиҳате ки ман медонистам, ман дӯстӣ надоштам, ман наздикӣ надоштам, вале ман медонистам агар ман муроҷиат кунам, не намегӯянд. Яъне бо кадом проблемае ки бошад, не намегуфтам. муроҷиат ҳам кардед ё накардед? муроҷиат кардагӣ набудам. ҳамон кас ба шумо пешниҳоди издивоҷ карда буданд ё не? бале, карда буданд. Ман рад кардам. Метарсидам. аз қомондон будагишон метарсед ё ки аз шавҳар кардан метарсидед? аз шавҳар кардан. То ҳамин дараҷа дилатон сахт буд? бале. ин ҳам даҳшат ки як марди туркман дили ҳамихел бонуи зебои тоҷикро ҳамихел шикастааст. бед ба театр бармегардем. мо ки бо шумо дар толори театр нишастаем, ман бисёр мехостам ҳаёти шуморо дар театр аз забони худи шумо бишнавам. пеш аз ба навор гирифтан шумо гуфтед ки шумо аллакай худро бетеатр тасаввур карда наметавонед. дуруст. медонед, вақте ки ман ба ҳамин даргоҳ медароям, даргоҳи муқаддас барои ман, рӯзе нест ки ман корҳоям бисёр бошад, агар берун аз театр ман бояд
ҳатман ба театр оям. Яъне вақте ки ман инҷо меоям, ҳам асабоям ором мешавад. Ман намедонам, театр барои ман як гӯям агар ҳаёти як нафаси дуюми ман аст. нафаси дуюм аст. Бале, ва ман роҳат мекунам. Бале. новобаста аз оне ки чӣ проблемое ки бошад дар ҳаёту дар театр. Ман худамро хуб ҳис мекунам. барои як ҳунарманд, барои як корманди театр маоши театр кофӣ аст ё шумо ягон даромади дигар доред? Не, акун маош гӯем агар кофӣ нодуруст. маоши шумо аз рӯи гонорар аст? мо шартномавӣ ҳастем ва маоши мо чӣ хел ба шумо фаҳмонам, намегӯям ки баланду пасту миёна ёне ки мерасад ба зиндагӣ? намерасад, аммо даромадҳои боз берунӣ ҳам ҳаст. Яъне ҳар рӯзам набошад, вале дар як моҳ як бор ду бор, яъне ин дубляж аст. ин даъват ба ягон филм ҳаст. Ин даъват ба ягон барномаҳои гӯем агар ютуб, яъне ҳамин гуна барномаҳо. яъне ки даромади иловагӣ шумо доред? Иловагӣ дорем, вале медонед манижаҷон, бисёриҳо фикр мекунанд ки актёрҳо бениҳоят маблағи хуб мегиранд, дар филм иштирок мекунанд, маблағи хуб мегиранд, яъне гонорари бақувват мегиранд. Ин гуна нест. шумо як ҳунарманд заҳмат мекашед, вақт сарф мекунед, шояд шабонарӯзӣ кор мекунед дар саҳна. барои худи шумо аламовар нест ё ба иззати нафсатон намерасад ки пас аз ҳамихи заҳматҳои шумо вақте ки шумо ба саҳна мебароед, дар толор мактаббачагонро маҷбурӣ оварда шинондаанд? ҳамчун ҳунарманд ман мехоҳам ки фикри ақидаи шахси шумо пурсам. не манижаҷон, медонед баръакс, вақте ки толор холӣ бошад, ин ба мо алам мекунад. вақте ки толор пур аст, медонед вақте ки парда пӯшида аст, ҳоло тамошобини наврас намедонад ки дар саҳна чӣ намоиш аст. ва вақте ки парда кушода мешаваду намоиш сар мешавад, таваҷҷӯҳи тамошобин ба намоиш шуда оромӣ фаро мегирад ва онҳо намоишро дида ҳаловат мебаранд. ман фикр мекунам, медонед, чун намоишҳои театри мо бениҳоят намоишҳои тарбиявӣ аст. ҳар замоне ки дар театри мо намоише мешавад, бинандаҳо бо як ғизои маънавӣ аз инҷо баромада мераванд ва байни ҳамдигар онҳо баҳс мекунанд ва ман ҳам шоҳиди ин гуна баҳсҳо будам. ҳозир дар ҳамин театрҳо аншлаг мешавад? дар вақти нахуст намоиш, дар вақти премьера мешавад. бале. бесёр хурсанд ҳастам. ман медонед, ман премьераро барои чӣ дӯст медорам. як намоише доштем бо номи эй ҷавонӣ ҷавонӣ. премьера буд ва намоиши хеле ҷолиб буд. коргардонаш Шавкат Халилов буд ва декор набуд, дар саҳна фақат дута курсӣ буд, тамом. ва актёрҳо амал мекарданд. вақте ки саҳнаи ман қариби омадани финал ба буд, яъне саҳнаи ман бо ҳамон марде ки маро фиреб кардагӣ буду чанд сол пеш, баъд боз пайдо шуду. хуб, ин намоиши бениҳоят гӯя мелодрама, ҳам барои калонсолон ҳаст, ҳам барои наврасон. ва вақте ки дар вақти премьера буд, чароғҳо яке хомӯш шуданд, барқ хомӯш шуд, аз толор тамоми тамошобинот телефонҳои худашонро бароварда, яъне рӯшанӣ доданд. бовар мекунед? ва мо худамон чунон илҳом гирифтем аз ин намоиш бениҳоят. манижаҷон, медонед, барои мо ҳунармандо вақте ки аз толор овози оватсия меояд, яъне браво, яъне ин гулҳову ин кафкӯбиҳо, ин беҳтарин тӯҳфа аст барои мо. ҳозир дар театр коргардонҳои бақувват ҳастанд? шумо киро метавонед номбар кунед? медонед, наметавонам гуфтан. мубайкар, ба шумо ҳамчун корманди санъат, аҳли эҷод, аламовар нест ки чунин коргардонҳои маъруф, моҳир ба монанди Барзу Абдураззоқов
санъати театриро дар дигар кишвар рушд медиҳанд? Аламовар аст. Бо тамоми коргардонҳои Тоҷикистон қариб ки кор кардам. Яъне коргардонҳои театрӣ дар назар дорам. Ягона коргардоне ки ман бо ӯ ҳамкорӣ накардам Барзу Абдураззоқов аст. Накардед? барои чӣ? Барои хеш табор буда? Шояд. Он кас шуморо даъват намекард ё шумо намерафтед? Не, он кас намедонам, тағоям қатъишон кор кардан. Исфандиёр Ғулом. Бале. Шодравон холам Фотима Ғуломова кор кардагӣ ҳастанд. Ва вақте ки ман гуфтам ки ман мехоҳам бо шумо ҳамкорӣ кунам, яъне кор кунам, гуфт ҳоло фурсат нашудааст. Ман метарсам ки ман ягон гапи сахт мегӯям, баъд ба ту маъқул намешавад. Яъне ту аз ман меранҷӣ. Ман аз он одамои меранҷидагӣ нестам. Ман мефаҳмам ки кор аст. хештаборӣ пушти кор аст. Шояд ки оли фурсат нарасидааст. Шояд ки фурсат нарасидааст. шумо ки бонуи намоён ҳастед, фаъол ҳастед, фаъоли ҷамъиятӣ ҳастед. Ташаккур. раваду шуморо вазири фарҳанг таъин кунам. се қарори асосие ки қабул мекунед кадомҳо хоҳанд буд? ман ба ин савол мехоҳам ки дар охири барнома аз шумо ҷавоб гирам. ҳозир бошад боз ба ҳояти шахсӣ бармегардем. муҳпайкар, шумо худро хушбахт ҳис мекунед? Албатта. хушбахтиро дар чӣ мебинед? хушбахтиро дар осудагиам мебинам. Медонед, дар ана ҳамин оромӣ, дар тинҷӣ мебинам. Яъне шумоям ба фикрам он давро гузаштед, ҷанги шаҳрвандиро медонед ин чи аст. ман ҳам ҳамин гуна. ва ман хушбахтам ки ҳозир мо осуда ҳастем, тинҷ ҳастем. хушбахтам ки азизони ман сиҳату саломат ҳастанд. хушбахтам ки дар театр кор мекунам. хушбахт аз он ҳастам ки дасту почаву бинии худам ҳамаш ҷобаҷо аст. яъне шукр мекунам аз ҳамааш. Манижаҷон, шукр мекунам аз ватани худ, аз истиқлолияти ватанам. шукр мекунам аз оне ки метавонам озодона қадам монам дар хиёбонҳо. озодона чӣ либосе ба ман маъқул аст бипӯшам. яъне касе зулм намеорад. зӯриам намекунад. зӯриам намекунад. муҳпайкар, вобаста ба театр ки ману шумо ҳозирам дар толораш нишастем, вобаста ба ҳамин даргоҳ ки шумо гуфтед ки барои шумо хеле муқаддас аст. шумо гуфтед ки дар ин ҷо вақте ки премьераҳо мешаванд, аншлаг ҳам мешавад. вале агар премьера набошад, тамошобин камтар меояд. чаро мардуми тоҷик ба театр кам меравад ба фикри шумо? медонед, ба фикри ман мо таблиғот надорем. яъне таблиғоти театри суст аст. ёдам ҳаст вақте ки ман дар Москав мехондам, дар он ҷо таблиғот ва то ҳозирам ҳамин гуна ҳаст. яъне рекламаҳое ки рӯшанӣ бо рӯшанӣ сару кор доранд. баъд тумбаҳое ки тоб мехӯранд, унам нимои шаб дар назди театрҳо мондагӣ буданд, афишаҳои намоишҳо часпондагӣ буданд, ба онҳо тоб мехӯрданд, мо мегузаштем, диққатро ҷалб мекарданд. дар мо таблиғот суст аст. агар таблиғоти театрҳо хубтару беҳтар бошад, яъне менеҷмент мегӯям, ман намедонам, ё менеҷери хуб дар кор аст, агар ҳамин гуна бошад, фикр мекунам бале, маркетология хуб. ана акнун аз ҳамин ҷо гӯед ки шумо вазири фарҳанг шавед, се қарори мебаровардагии шумо кадомҳо хоҳанд буд? албатта ки якум таблиғот. албатта ки якум таблиғот. дуюм ин ки барои ҳунармандон шароити хуб, яъне шароити хуб ба кадом маъно? бо хобгоҳ таъмин кардан. надоранд хобгоҳ? танқисӣ мекашанд бисёриё. бале, танқисӣ мекашанд бисёриё. бо хобгоҳ таъмин кардан. хобгоҳ доранд, вале ҳамаш банд аст. шояд агар ягон сарпарасти хубе, ягон дилсӯзе пайдо шаваду барои мо ҳунармандон яъне як хобгоҳе созад ки онҳо барои чи ҳозир кам ҷавонҳо дар театр яъне сабр доранд ки кор кунанд. зиёдашон мераванд аз пай кори зиндагӣ. сабабашам боз ҳам ҳамин аст. ҷои хоб нест. ҷои хоб. ва сеюм қарори ман он аст ки ман шояд маоши ҳунармандоро боз зиёдтар мекардам.
дуруст аст. чаро не? вақте ки маош зиёд аст, вақте ки маош кофӣ аст, вақте ки маош кофӣ аст, дили шумо пур аст ки шумо зиндагиатонро пеш бурда метавонед, шумо ҷони дили худро ба ҳамун касбу коратон мебахшед. дуруст аст? вале новобаста аз оне ки маоши мо он қадар ҳам кофӣ нест, мо бовар кунед тамоми ҳастии вуҷудамонро барои театр бахшидагӣ ҳастем. мегӯянд ки ҳунармандо каме девона ҳастанд. яъне девонагии мо шояд дар ҳамин бошад ки мо ҳастиамонро бахшидагӣ ҳастем. муҳаббати воқеӣ ба касбу кор. моҳпайкари азиз, ман барои ин суҳбат ба шумо ташаккур мегӯям. саломат бошед. ман назди шумо сари таъзим фуруд меорам ки сарфи назар аз пастию баландиҳо шумо ҳамоно ба касби худ содиқ ҳастед. ташаккур. ман бисёр мехоҳам шуморо бештару бештар дар телевизиону дар саҳнаи театр бубинам. зинда бошед. саломат бошед.